бо фаро расидани мавсими гармо ва боло рафтани ҳарорати ҳаво талабот аз ҷониби шаҳрвандон хоса ҷавонону наврасон ба обозӣ ё шиноварӣ зиёд мегардад, вале мутаассифона дар баъзе ҳолатҳо обозӣ ё шиноварии наврасону ҷавонон ба нохушӣ анҷом меёбад. дар 6 моҳи соли 2025 аз ҷониби ниҳоди дахлдор 91 ҳолати ғарқшавии шаҳрвандон ба қайд гирифта шудааст. салом бинандаҳои азиз, дар нашри навбатии барномаи дар мавзӯи рӯз мо тасмим гирифтем ки мавзӯи мазкурро бо кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Ориф Нозимиён, Мушкинисо Халифазода ва Ҷамолиддин Холзода мавриди омӯзишу таҳлил ва баррасӣ қарор бидиҳем. Кадом омилҳо ё сабабҳо барои ғарқшавии шаҳрвандон ҳангоми обозӣ ё шиноварӣ сабаб гашта истоданд? Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавсими гармии имсола ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои ғарқшавӣ нақшачорабиниҳоро бо сохторҳои марбута таҳия намуд ва дар радифи иҷроиши чунин нақшачорабиниҳо дар тамоми шаҳру навои мамлакат гузарондани суҳбатҳо бо ҳайати аҳолӣ гузаронда шуд ва ҳамзамон бештари суҳбатҳо бо ҳайати кӯдакону наврасон буд. Ба он хотире ки чуноне ки таҳлилҳо нишон медиҳанд, бештари ҳодисаҳо маҳз аз ҷониби кӯдакону наврасон сурат мегиранд. ҳодисаҳои ғарқшавӣ бо дар назардошти оне ки дар 6 моҳи соли 2025 гарчанде ки гузарондани суҳбатҳои инфиродӣ, гузарондани суҳбатҳои ҷамъ, гузарондани вохӯриҳо, ташкили чунин чорабиниҳо барои пешгирӣ намудани ҳодисаҳои ғарқшавӣ агар мусоидат намояд, вале мутаассифона дар ин давра ҳодисаҳои ғарқшавӣ низ ба қайд гирифта шуд. яъне ки дар соли 2025 аниқтараш дар 6 моҳи соли 2025 91 ҳолати ғарқшавии шаҳрвандон дар натиҷаи риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ дар об ва дигар ҳолатҳо ба қайд гирифта шуданд. дар ҳамин давраи соли 2024 бошад ин шумора ба 86 нафар буд ва бояд қайд намуд ки мутахассисони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ҷиҳати муайянсозии мавқеъҳои ки ба хавфи сар задани чунин ҳолатҳо сар мезананд, яъне гурӯҳҳои корӣ аз ҷониби кумита таъсис дода шудааст. ин ҳам бошад қабл аз оғози мавсими шиноварӣ, яъне ки пеш аз мавсими гармӣ гурӯҳҳои корӣ аллакай фаъолияти худро оғоз намуданд ва фаъолияти гурӯҳҳои корӣ манша гирифт ин ки оғоз шуд аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, яъне дар дохили муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳам дар ҳудуди шаҳри Душанбе шурӯъ намуда дар тамоми шаҳру навои мамлакат чунин вохӯриҳо, чунин корҳои фаҳмдагӣ гузаронда шуд ва бо дар назардошти оне ки чунин вохӯриҳо гузаронда шуд, вале мутаассифона дар ин давра ҳодисаҳои ғарқшавӣ ба қайд гирифта шуданд. бештар ҳодисаҳои ғарқшавӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаҳое ки душвор ҳастанд, минтақаҳое ки мамнӯъ аст барои обозӣ ба қайд гирифта мешавад. зеро ки бештар ҷавонон, наврасон дар он минтақаҳое ки хавфнок аст ва қаъри об номаълум аст ва сардии об ноаён аст, дар ин минтақаҳо бештар ба обозӣ машғул мешаванд ки мутаассифона ҳодисаҳои ғарқшавӣ ба қайд гирифта мешаванд. гарчанде ки мутахассисони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар тамоми шаҳру вилоятҳо дар он мавзеъҳои хавфнок шиорҳои гуногун таҳти унвони обозӣ ман аст ва дигар шиорҳоро насб карда бошанд ҳам, вале мутаассифона чунин ҳодисаҳо дар ин минтақаҳо ба қайд гирифта шуданд. тавре шумо гуфтед шумораи ғарқшавии шаҳрвандон ё наврасону ҷавонон дар об ҳангоми обозӣ ё шиноварӣ дар 6 моҳи соли 2005 нисбат ба 6 моҳи соли 2024 зиёдтар аст. сабабҳо дар чист? гармӣ бо суръат бомаром аст. бо дар назардошти зиёд гардидани ҳарорати ҳаво бештар шуғли ҷавонону наврасон ба машғул ба обозӣ мешаванд, ба шиноварӣ мешаванд ва яке аз сабабҳо ин ҳам бошад тағйирёбии иқлим ва бо дар назардошти оне ки нисбат ба солҳои қаблӣ, нисбат ба солҳои гузашта дар ин давраи соли равон аз ҷониби кумита ва дигар раёсату шӯъбаҳои дахлдори сохторҳои қудратӣ ва ҳам ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ дар ҳамоҳангӣ корҳои фаҳмдагӣ гузаронда шуда бошад ҳам, вале мутаассифона ҳолатҳои ғарқшавӣ ба қайд гирифта мешаванд ё ин ки ба таври дигар гӯем бештар аз ҷониби он ашхос, он шахсоне ки ҳодисаҳои ғарқшавӣ ба қайд гирифта мешаванд ки дар худ як боварӣ том доранд, яъне ки бо боварӣ мегӯянд ки шиновариро метавонанд дар мавзеъҳое ки обҳояш хеле сард аст дар он ҷо обозӣ мекунанд ва мутаассифона дар натиҷа ҳодисаҳои ғарқшавӣ ба қайд гирифта мешавад. бо мақсади омӯзиши
мавзеъҳои хафнок бо мақсади бозомӯзии шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон кумита дар ҳамоҳангӣ бо вазорати тандурустӣ бо дигар сохторҳои марбута барои бозомӯзии тадбирҳои муассирро амалӣ карда истодааст. аз шумораи умумии ғарқшудагонро ҷавонону наврасон ташкил медиҳанд. бо гарм шудани ҳарорати ҳаво дар ҳудуди ҷумҳурӣ бештар ҷавонон дар мавзеъҳое ки мамнун аст ба шуғли обозӣ машғул мешаванд, яъне ки ҷалб карда мешаванд. ва дар радифи сохторҳои кумита дар ҳамоҳангӣ барои пешгирӣ барои эмин нигоҳ доштани аҳолии кишвар дар ҳамоҳангӣ тамоми сохторҳои марбута ҷиҳати пешгирӣ намудани аз ҳодисаҳои ғарқшавӣ дар ҳамоҳангӣ фаъолият менамоянд. ва ин ҳам як ибтикори ҷадид нест, зеро ки бо дар назардошти гарм шудани ҳарорати ҳаво як талаботи аҳолӣ ба ин самт зиёдтар гардида истодааст, новобаста аз оне ки дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон мавзеъҳои ки иҷозат аст, яъне ки мавзеъҳое ки барои истироҳату фароғати шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон муайян карда шудааст, гарчанде зиёд ҳам бошад, вале мутаассифона баъзе аз шаҳрвандон дар минтақаҳои хафнок ба шуғли обозӣ машғул мешаванд, ки боиси хеле нигаронкунанда аст. сабабҳои ғарқшавии наврасону кӯдакон ва хусусан аҳолӣ дар обҳо ин риоя накардани қоидаҳои обозӣ бошад агар якеаш, дигараш дар мавзеъҳои мамнӯъ обозӣ кардани ҳама аҳолӣ мебошад. ва ғайр аз ин ба ҳамаи мо маълум аст ки тамоми дарёву каналҳое ки дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон ҳастанд аз пиряхҳо сарчашма мегиранд ва обҳо бениҳоят хунук ҳастанд. бештар ҳамон шахсоне ғарқ мешаванд ки аз худ боварӣ доранд ки обозиро метавонанд, лекин ки вақте ки дар дохили об мешаванд мумкин аст ки рагкашии пойҳо ба вуҷуд биёяд ва худро идора карда наметавонанд ва бисёр вақт ҳолати ғарқшавӣ дар ҳамин мавридҳо ба вуҷуд меояд. дигар ин агар наврасону кӯдаконро ба назар гирем, мумкин аз беназоратии падару модар бошад ҳолатҳои ғарқшавӣ дар кӯдакон. дар мавсими тобистон ки бештар кӯдакон дар таътил ҳастанд ва ба ягон кори ҷалб нестанд, хуб мешид ки ба дигар самтҳо равона мегаштанд, то дар мавзеъҳои обозӣ мекарданд ки дар он ҷоҳо обозӣ кардан иҷоза дода мешавад. ин ҳолатҳо мумкин мешуд ки камтар мешуданд. яке аз сабабҳои дигаре ки метавонад боиси ғарқшавӣ шавад, ин дар сину соли наврасӣ мебошад ки онҳо ҳам дар назди ҳамсолон мехоҳанд ки қобилияту маҳорати худро ҳангоми обозӣ нишон диҳанд ва ба он қоидаҳои бехатаре ки ҳангоми обозӣ ҳастад, махсусан дар ҷойҳои мамнун риоя намекунанд ва эҳтимолияти чуқур будани ҳавзаи обозӣ, аз меъёр зиёд будани сардии об боис мегардад ки наврасоне ки дар он ҷо обозӣ мекунанд ғарқ шаванд. ҷойҳо ё ки ҳавзҳои шиноварӣ барои қонеъ кардани талаботи шаҳрвандони кишварамон басанда ҳастанд. ҷумҳурии тоҷикистон шароит дорад ки дар мавзеъҳое ки муайян карда шудааст барои истироҳату фароғат дар он мавзеъҳо ба шуғли шиноварӣ ҷалб шаванд ва ҳамзамон дар мағозаҳо, дар умуман дар бозорҳо як таҷҳизотҳои махсуси хеле арзон ҳам аст ки ба хотири эмин нигоҳ доштани таъмини бехатарии шаҳрвандон барои дар хона, дар умуман мавзеъҳое ки муносиб аст барои шаҳрвандон барои ба шуғли обозӣ ё ки шиноварӣ машғул шудан мусоидат мекунад. яъне ки имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон, шароити кунунии ҷумҳурии тоҷикистон мусоидат мекунад ки барои ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон барои истироҳату фароғат мусоидат намояд. аз ҷониби дигар бошад, дар фароғатгоҳҳои истироҳатгоҳе ки хусусӣ ҳастанд, дар он ҷо низ дар ҳамоҳангӣ бо кумитаи ҳолатҳои фавқулодда гурӯҳҳои ғавосӣ ё ки гурӯҳҳои наҷотдиҳанда ташкил карда шуданд ва он гурӯҳҳо дар марказҳои таълимӣ, дар мавзеъҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулодда минтақаҳои дарсӣ ҷалб мегарданд ва бо дар назардошти гузаштан аз курсҳои махсус, яъне ки гурӯҳҳои ғавосӣ дар минтақаҳои сайёҳӣ ё ки минтақаҳои сайёҳии хусусӣ ҷалб карда мешаванд ва ҳамзамон дар мавзеъҳое ки хафнок ҳастанд, мутахассисони кумита дар он мавзеъҳо қаъри амун обро ё ки қаъри чуқури амун ҳафзро муайян карда шуданд, яъне ки дар он мавзеъҳо шиёру овезҳо ҳастанд ки чуқурӣ то 3 метр то 4 метр аст ва ба шаҳрвандони то синни 7-8 сола яъне муқаррар накардидааст дар ин ҷо обозӣ кардан. яъне ҳамин шиёру овезаҳо яке аз чорабиниҳо, яке аз тадбирҳои пешгирикунанда аз ҳодисаҳои ғарқшавӣ шуда метавонад. барои пешгирии ғарқшавии шаҳрвандон, хосан наврасону ҷавонон, кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон кадом тадбирҳо ё чораҳоро амалӣ менамояд?
маркази ҷумҳуриявӣ таълими методии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ки вазифаи асосии онҳо ба самти омӯзиш доир ба пешгирӣ ва бартараф намудани ҳолатҳои фавқулода пешбинӣ шудааст ва ҳамзамон дар асоси нақшаи чорабиниҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва нақшаи пуррагардонии маркази ҷумҳуриявӣ таълими методии кумитаи ҳолатҳои фавқулода машғулиятҳои омӯзишӣ бо дараҷаи роҳбарони ҳайати роҳбарикунанда, сардорию фармондоҳӣ ва дигар тахассусҳо дар маркази ҷумҳуриявӣ таълими методии кумитаи ҳолатҳои фавқулода фаро гирифта мешавад. ва ҳамзамон он нафароне ки аз вазорату идораҳо, кумитаҳо, ташкилотҳо, агентиҳое ки мо даъват мекунем, бо онҳо низ вобаста ба ана ҳамин мавсими мавзӯи махсус қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми обозӣ низ мо гузаронда метавонем ва дар ана ҳамин машғулиятҳое ки ҳастанд мо мегузаронем ва ҳамзамон он нафароне ки даъват шудаги ҳастанд дар навбати дигар волидайн ҳастанд ва дар навбати дигар роҳбари яке аз ташкилотҳо ва якчанд нафароне ҳастанд ки дар зертобаи онҳо фаъолият мекунанд. онҳо он машғулиятҳое ки мо дар маркази ҷумҳуриявӣ таълими методӣ ҳам ба таври назариявӣ ва ҳам ба таври презентатсионӣ мегузаронем, дар навбати дигар онҳо метавонанд дар худи ҳамон ташкилотҳои идораҳо вобаста ба пешгирии ана ҳамин ҳолатҳои ғарқшавӣ маърузаҳоро низ ба тариқи назариявӣ аз мо гиранд ва ҳамзамон дар ташкилоту идораҳои худ онҳо машғулиятҳоро гузаронанд. ва барои пешгирӣ намудан аз ҳолатҳои ғарқшавӣ дар маркази ҷумҳуриявӣ таълими методии кумитаи ҳолатҳои фавқулода брошюраҳо, ёддоштномаҳо ва ҳамчун овезаҳо низ барои пешгирӣ кардани ҳамин ҳолатҳо чоп карда мешавад ва дар ҳамбастагӣ бо сардорони шуъбаи бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар шаҳру ноҳияҳо ва инчунин чорабиниҳое ки дар нақша чорабиниҳои сайёре ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва ҷумҳурии Тоҷикистон мегузарад, кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода низ бо онҳо сафарбар карда мешавад ва роҳҳои пешгирӣ аз ҳолатҳои ғарқшавӣ ин гузарондани машғулиятҳо мебошад ки дар ҷомеаи аҳолӣ ин натиҷаҳои хуб метиҳад. дар мавзеъҳое ки осебпазир ҳастанд, мавзеъҳое ки бар он ҷо овозӣ мамнӯъ шудаанд, ана ҳамин овезаҳоро насб мекунанд ва вобаста ба ана ҳамин овезаҳо ҳангоми гузарондани чорабиниҳо дар мавзеъҳое ки дар кулу обанборҳое ки ё мавзеъҳое ки барои обозӣ пешбинӣ шудааст, ҳамзамон машғулиятҳои ғайринақшавӣ гузаронда корҳои профилактикӣ, корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда мешавад ва ба ҳар як наҷотдиҳандае ки дар он ҷо фаъолият мекунад, корҳои ана ҳамин фаҳмондадиҳӣ гузаронда шуда ба онҳо барои пешгирӣ кардани ана ҳамин ҳолатҳои ғарқшавӣ чораҳои зарурӣ роҳандозӣ карда мешавад. илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ мегӯянд. албатта анҷоми тадбирҳои пешгирикунанда барои бартараф кардан ё ҳалли бисёр мушкилиҳо мусоидат мекунад. мегуфтед ки барои обозӣ кардан ё шиноварӣ намудан дар ҷойҳое ки мамнӯъ аст, қонунгузории кишвари мо ягон намуд ҷавобгариро пешбинӣ кардааст? мо фақат корҳои фаҳмондадӣ гузаронда метавонем ва дар ҳамбастагӣ бо дигар сохторҳо метавонем ки дар ҳамин мавзеъҳое ки барои обозӣ мамнӯъ аст, масалан бо шуъбаҳои вазорати корҳои дохила метавонем дар ҳамбастагӣ ҳамкорӣ кунем. вақте ки ба ин минтақаҳо сафар мекунем, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар тарбияи фарзандон фақат ҳамин қадар метавонем ки ҷарибабандӣ карда шавад ва барои пешгирӣ намудани ҳолатҳои нохуш ва барои масъулияти падару модар дар ин сабт мумкин аст ки ягон натиҷаи хубе диҳад. айни ҳол аз ҷониби кормандони шуъбаҳои корҳои дохилӣ, вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҳамоҳангии дигар сохторҳои қудратӣ рейдҳои махсус дар мавзеъҳое ки муқаррар нагариданд барои обозӣ ташкилу баргузор гардидааст ва ин рейдҳо шуруъ аз 1 апрел оғоз гардид ва бояд қайд намуд ки маҳз гузарондани чунин рейдҳо як такони ҷиддӣ барои пешгирӣ намудан аз ҳодисаҳои ғарқшавӣ дод. барои чӣ? барое ки бештари кӯдакон ба шуғли шиноварӣ ё ки ҷалб мешаванд дар он мавзеъҳо ва маҳз анамин гузарондани суҳбатҳои инфиродӣ ва гузарондани рейдҳои махсус боис гашт ки барои пешгирӣ намудан аз чунин ҳодисаҳо як такони ҷиддӣ диҳад. роҳҳои асосии пешгирӣ намудани ғарқшавии наврасону ҷавононро ҳангоми шиноварию обозӣ дар чӣ мебинӣ? яке аз воситаҳои пешгирӣ намудан ё ки пешгирӣ намудан аз ҳодисаҳои ғарқшавӣ ин ҳам бошад тарзи дуруст ва бехатар омӯзиши ҳамон обозӣ, худи обозӣ аст. яъне ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки дар ҳамоҳангӣ барои обозӣ меравад бо кӯдакону наврасон, бояд қабл аз ҳама аз қоидаҳои бехатарӣ дигаронро огоҳ кунад ва бубинед бо як ҳавас ё ки бо як нерӯ, як нишон додани бартарӣ бештар ҳолатҳо
байни кӯдакон наврасон дар мавзеъҳои хавфнок ва обозӣ машғул мешаванд ки ҳодисаҳои ғаршавиро ба бор меорад. воситаҳое ки барои пешгирӣ намудан аз ҳодисаҳои ғаршавӣ мусоидат менамояд, ин ҳам бошад баланд барошани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аст. ҳар як падару модар бо масъулият агар дар риояи фарзанд як такони ҷиддӣ диҳад, зеро ки агар мушоҳида намоед бештар дар минтақаҳо, дар мавзеъҳо дар вақти нисфи рӯзӣ кӯдакон беназорат ҳастанд ва яке аз воситаҳои асосӣ яъне ки барои пешгирӣ намудан ин ҳам бошад назорат намудани кӯдакон наврасон, на ин ки аз ҷониби падару модар, балки аз кулли ҷомеа аст. вақте ки ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дар кӯча, дар умуман мавзеъҳои хавфнок вақте ки мебинад ки як кӯдак ба шуғли обозӣ аст, машғул аст, барои пешгирӣ намудани ҷони ҳамон, барои пешгирӣ намудани ҳодисаҳои ғаршавӣ агар гап занад, ман фикр мекунам ки имрӯз бештари кӯдакон наврасон аз ин ҳодисаҳо, яъне ки аз хавф ин хабардор мешаванд ва ҳамзамон аз шурӯъ, яъне ки аз муҳит, аз ҳайати оила ва муҳит низ барои пешгирӣ намудан аз ҳодисаҳои ғаршавӣ мусоидат мекунад ва тадбиррасон, чораҳои тадбиррасон бошад, мақомоту сохторҳои қудратӣ ҳастанд. дар ҳудуди шаҳри Душанбе мавзеъҳои обӣ ки дар он ҷо иҷозат дода мешавад барои обозӣ бениҳоят зиёд ҳастанд ва хуб мешид ки фарзандонро бар ҳамин мавзеъҳое ки обозӣ иҷозат дода мешавад ба ҳамин мавзеъҳо бурдан лозим аст ва ғайр аз ин дар он минтақаҳое ки обозӣ кардан мумкин нест, каналу дарёҳое ки обозӣ кардан мумкин нест, мо аз ҷониби раисати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Душанбе овезаҳо насб шудагиянд. ғайр аз ин ёддоштҳо чӣ тавр обозӣ кардан, чӣ тавр худро аз хатар эмин нигоҳ доштан, ёддоштҳо насб шудагӣ ҳастанд. беҳтар мешуд ки падару модар барои эминии фарзандони худ дар ан минтақаҳое ки ба обозӣ иҷозат дода мешавад ба ҳамон минтақаҳо фарзандони худро мебурданд ё ба дигар корҳои фоиданок машғул мегардонданд, беҳтар мешуд. дар шаҳри Душанбе, пойтахти мамлакат, ҳавзҳои шиноварӣ хеле зиёд сохта шуданд ва шаҳрвандон, хоса наврасону ҷавонон дар фасли гармо ва баланд шудани ҳарорати ҳаво ба он ҷойҳо мераванд ва ба обозию шиноварӣ машғул мешаванд. ан ҳамин таҷриба, ан ҳамин роҳ метавон намунаи ибрат барои дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар арзёбӣ кард. бале, ба хотире ки дар ҳар як мавзеъҳои ҳобии ки дар дохили шаҳри Душанбе ҳастанд, дар он ҷо аввал пеш аз ҳама наҷотдиҳанда мавҷуд аст. ғайр аз ин боз дар он ҷо духтурҳо ҳастанд ки дар мавриди ягон ҳолати фавқулодда рух додан, ягон ҳолат рух додан, метавонанд кӯмаки аввалия ба анамон шахси зарардида расонида шавад ё ки ягон ҳолат шавад, наҷотдиҳанда метавонад дарҳол наҷот диҳад. агар берун аз шаҳр, мисол дар вилояту Навоиё ҳамин тадбирҳои пешгирикунанда, ҳамин мавзеъҳои обӣ агар зиёд мешуданд, бениҳоят хуб мешуд дар фасли гармо. қоида ё талаботҳои асосии обозӣ ё шиноварӣ кадомҳоянд? чӣ гуна талаботу қоидаҳои бехатарӣ дорад? обе ки мо дар он обозӣ мекунем ҳарораташ аз 18 дараҷа боло бошад ва ҳаво, худи ҳаво низ аз 22 дараҷа боло бошад ки мо ба обозӣ машғул шавем. ғайр аз ин беҳтар мешуд аз соати 11 рӯз ба обозӣ машғул шавем, зеро ки ба ҳамагон маълум аст ки ҳавои ҷумҳурии мо бениҳоят гарм аст ва метавонам ки ба дигар ҳолатҳо, ба ҳолати офтобзанӣ мисол шаҳрвандон дучор шаванд. ба ҳамин хотир дар соати 11 агар ба обозӣ машғул мешуданд, ғайр аз ин пеш аз обозӣ ҳатман хӯрок хӯрдан, 1.5-2 соат пеш аз обозӣ ҳатман хӯрок хӯрдан лозим аст. ба ғайр аз ин аз муоинаи духтур гузаштан лозим аст, зеро ки мо донем ки мо дар об истодагарӣ карда метавонем ё не. ҳама ин ҳолатҳоро агар мо ба назар гирем, баъд ба об ворид шавем, мумкин аст ки ҳолатҳои нохуш сар назананд дар ин маврид. зиёд дар дохили об машғул шудан ба обозӣ ҳам метавонад ки ба ҷони инсон залал расонад. дар дохили оби хунук зиёд обозӣ кардан залал дорад ва ҳамзамон дар вақти обозӣ дар назди, яъне ки ҳамроҳ доштан ё ки ба таври дигар гӯем ки дар назди дигарон обозӣ кардан, ин ҳам барои бехатарӣ аз ғаршавӣ эмин нигоҳ медорад, зеро ки дар ҳолатҳое ки зуд ба об ворид мешавӣ, карахтшавӣ ба миён меояд ва дар ин ҳолат метавонад ки амроҳ ё ки он нафаре ки ҳамроҳи худат аст, он кас барои пешгирӣ аз ғарқшавӣ мусоидат кунад. зеро ба шахси ғарқ шуда агар дарҳол кӯмак расонда нашавад,
маълум аст ки дар дохили об шахс якчанд дақиқа зинда монда метавонад. дар ин ҳолат агар наҷотдиҳандаҳое ки дар як тарафи шаҳр ҳастанд ё дар дигар мавзеъ қарор доранд то омада расидани наҷотдиҳандагон агар шахсе набошад ки ҳамон ғарқшидаро аз дохили об барорад имконияти зинда мондани он шахс дигар вуҷуд надорад. ба ҳамон хотир хуб мешид ки бо ҳамроҳии калонсолон агар наврас бошад бо ҳамроҳии калонсолон ба обозӣ машғул шаванд, бе назорати падару модар ба обозӣ машғул нашаванд. хуб мешуд дар ин ҳолатҳо боиси пешгирӣ намудани ҳолатҳои нохуш дар об мегардид. наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавсими нави фасли гармо чанд нафарро аз ғарқшавӣ наҷот доданд? дар тамоми шаҳру навои мамлакат гурӯҳҳои ғавосӣ гӯям агар ё ки наҷотдиҳандагони кумита дар кулу дарёҳо барои фаъолият намудан барои пешгирӣ намудан фаъолият мекунанд ва дар ин давра наздики 20 нафар шаҳрвандонро аз ғарқшавӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон наҷот доданд, яъне ки аз ғарқшавӣ эмин нигоҳ доштанд ва ин тадбирҳо ҳанӯз ҳам идома дорад, зеро ки мавсими гармӣ ҳоло дар пеш аст ва ин тадбирҳо боис мегардад ки ба паст гардидани ҳодисаҳои ғарқшавӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат намояд. роҳҳои дигаре ки метавонанд ғарқшавии шаҳрвандонро дар обҳо пешгирӣ кунанд кадомҳоянд? гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ бо воситаи калонсолон ва ҳамчунин гузарондани машғулиятҳои омӯзишӣ дар мавзеъҳое ки барои обозӣ пешбинӣ шудааст. агар хуб мешуд ки ҳар як мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо барои омода сохтани ё ин ки мавзеи муайяне барои пешбинӣ барои обозӣ агар ташкил мекарданд ва ҳамзамон дар он ҷо аз ҷониби кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон нафароне ки ба ҳамин самт вобаста карда шуданд дар он ҷо навбатдорӣ мекарданд ва ҳамзамон ҳангоми обозӣ ба обозӣ машғул шудани наврасон будан ё ин ки шахси калонсоле ки онҳоро метавонад ки назорат барад хуб аст, чунки ҳангоми ғарқ шудан ба хурдсол ё ин ки наврас имконияти аз об берун баромаданро надорад ва нафаре ки дар он ҷо ҳаст ва нафаре ки бо он ҳамроҳӣ омада фарзандаш ё ин ки яке аз рафиқонаш ва яке аз оёли оилааш ки ҳастанд метавонад ҳангоми ғарқшавӣ ба ӯ кӯмак кунанд. агар ки кӯмак карда натонист имконияти аз дигарон талаб кардани кӯмакро низ дорад ва кӯшиш кардан дар кор ки ҳангоми ғарқ шудан ба об аз даруни об ҳамон ғарқшударо тезтар барорем ва расондани ёрии аввалини тиббӣ ҳангоми хӯрдани об ё ин ки бо воситаи роҳҳои нафаскашӣ ва бо воситаи даҳан ки ба меъдаи одам об меравад расондани ёрии аввалини тиббиро агар расонад боз хубтар мешавад, чунки имконияти эмин мондану ва имконияти зинда мондани шаҳрванди ғарқшуда ҳаст. ёрии аввалии тиббӣ ҳангоми аз об баровардани нафари ғарқ мешуда аз чӣ иборат аст? пеш аз ҳама аз дохили об баровардани шахси ғарқшуда, баъд ӯро яктарафа мекунем. ду намуди ғарқшавӣ аст. дар вақти ғарқшавӣ агар ки шахс кабуд бошад, рангаш кабуд бошад, яъне дохили меъдаи ӯ пур аз об шудааст аллакай ва ҳатман оби меъдаро баровардан дар кор. барои оби меъдаро баровардан шахси ғарқшударо ба болои зону ва ба шикам мехобонид, дар пушташ сахт задан дар кор то оби меъда бароварда шавад. вақте ки оби меъда бароварда шуд метавонем ки ба он шахс нафаси сунъӣ тием. вақте ки нафаси сунъӣ дода мешавад, ду маротиба нафаси сунъӣ метавонем нафаси сунъиро ё ба даҳон ё ба бинӣ тием. агар ки ба даҳон нафаси сунъӣ доданӣ бошем, биниро маҳкам мекунем, ба даҳон ду маротиба нафаси сунъӣ дода мешавад ва 30 маротиба фишор ба қафаси синаи он шахс бояд ҳатман дода шавад, то ки ҳаракати анамон дил, ҳаракати кори узвҳои бадани амон шахса бояд ки кӯшиш кунем то пеш аз он ки мо кӯмаки аввалияи то духтуриро мерасонем, ҳатман ба ёрии таъҷилӣ занг задан дар кор ки то омадани анамон шахсони мутахассисони соҳаи тиб мо як касро агар наҷот дода тавонем, хеле кори хуб мешавад. ба ҳамон хотир то омадани онҳо мо бояд ки нафаси сунъиро беист додан гирем.
мо набояд ҳар рӯз ба обозӣ равем. Дар як ҳафта як маротиба ё дар 2 ҳафта як маротиба равем, дар 10-15 дақиқа ё 20 дақиқа дар дохили об бошем, барои мо кифоя аст. ба хотире ки агар дар дохили об зиёд бошем, метавонад ба кӯдакам зарар расонад, ба шахси калонсол низ зарар расонад. инсон дар замони кӯдакию наврасӣ дарки пурраи хатарҳоро надорад. вақте ки наврас аст, дар як мавзеъ ё дар як макон ба обозӣ ё шиноварӣ машғул мешавад, албатта ӯ дарк намекунад ки ин шиноварии ӯ ба чӣ анҷом меёбад. ва дар ин ҷо зарур аст ки калонсолон, хоса волидайни ҳамин наврасон бояд фарзандони худро зери назорат гиранд. ва шумо барои суҳбат ва тавсияҳои муфид миннатдорӣ баён мекунем. бинандаҳои азиз, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Ориф Нозимиён, Мушкинисо Халифазода ва Ҷамолиддин Холзода. ҳангоми обозӣ ё шиноварӣ ба қоидаҳои бехатарӣ риоя кунеду дар ҷойҳои мамнӯъ барои обозӣ ба шиноварӣ машғул нашавед. дар ҳамин ҷо барномаи дар мавзӯи рӯз ба охир мерасад. бо барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон бимонед.